муҳаммад яъқуббеки бадавлат, марде бо ҷасур, тобовар, пурқувват ва шикастнопазир. ин нафаре ҳаст ки қабр мазор надорад, чун пас аз мурданаш ӯро чиниҳо аз қабр берун кашида суд мекунанд, дор мекашанд ва ба чанд қисм гӯшаҳои шаҳр тақсим мекунанд. чунин марди қавӣ аввал рӯзҳоро шикаст дод. пас аз он ҳабс шуд, аз ҳабс баромад, якчанд нафарро гирифт, ба самти чин ҳаракат кард. ӯ дар як муддати кӯтоҳ зиёда аз нисфи чинро гирифта буд. як давлате бунёд кард, 7 шаҳр. миллаташ тоҷик, тамоми сарлашкару коргаронаш тоҷик. дар бурааш зиёда аз 40 манбаъ, 38 нафар уламоҳо мутахассисони дигар кишвар ӯро тоҷик номиданд, ба ҷуз 2. яке ӯро турк хонд, дигаре уйгур. забони давлатиаш тоҷикӣ ва уйгурӣ буд. 12 сол ҳукмронӣ кард, як давлати бузург бунёд кард ба монанди давлати Сомониён ва билохира аз сӯи наздикон заҳр дода ӯро ба қатл расонданд. баъд аз сари ӯ давлат пароканда мешавад ва чиниҳо бо 100 000 лашкар омада ӯро аз қабр берун кашида қасд мегиранд. имрӯз чандин кишварҳо кӯшиш доранд ки ӯро аз худ бикунанд. бедалел чаро дар таърихи мо номаш наомадааст? ба монанди муҳаммад яъқуббеки бадавлат чӣ қадар зиёд қаҳрамонҳо дорем ки дар борашон намедонем. пас муфассал таърихро омӯзед то ояндаи худро бисозед. ба бисмиллоҳ барномаро шурӯъ мекунем. мегӯяд мардуми тоҷики мо пеш аз ҳама гӯянд салом, мо низ бо эҳтиром аввал бигӯем масалом. соли таваллудаш муайян аст, аммо қабраш, мазораш дар куҷо аст номуайян аст. чун аз тарс яъқуббеки бадавлатро дар чин аввал ба дор кашиданд, фақат мурдаашро. баъдан пора пора карданд ба ҳар тарафи гӯша. аз рӯи баъзан вайҳо мегӯянд ки шояд аз тарс буд, яъне ки тарсидан баъзан легендаҳо буд ки онҷо ки дубора зинда нашавад. ва дуввум мегуфтанд ки шояд қасд мегирифтанд, дар зинда буданаш наметавонистанд. устод муаррих бахтовар темурзода: устод, яъқуббеки бадавлат кӣ буд ва чиҳо кард? чун имрӯз бубинем ки дигар миллатҳо кӯшиш мекунанд ки аз худ кунанд. як не, қариб 4-5 кишварро мо медонем ки кӯшишҳо доранд, тариқи расонаҳову шабакаҳои иҷтимоию, ҳатто ман намедонам филмҳо ҳам кӯшиш доранд ки чӣ кор кунанд, яъқуббеки бадавлатро аз худ кунанд. ассалому алайкум ҳамватанони азиз. таърихро надонистан худ ва миллатро нашинохтан аст. муҳаммад яъқуббеки бадавлат соли 1820 дар деҳаи Пискент таваллуд шудааст. Пискент киё зиндагӣ мекарданд? Пискент асосан то асри 19 мардуми тоҷикзабон зиндагӣ мекард ва оҳиста оҳиста мардуми турктаборо ҳам ба ин ҷо омаданд ва умуман дар маҷмӯъ дар айни ҳол тоҷику ӯзбекҳо дар якҷоягӣ бо муносибати дӯстона равобити зиндагӣ доранд ки ва бинед ки муҳаммад яъқуббек дар овони аллакай наврасӣ, новобаста аз наврасӣ дар чойхона гуфтем дар растаҳои бозор кору зиндагӣ мекард, ризқи ҳалоли поки худашро пайдо мекард ва овози муҳаммад яъқуббек аз ҷиҳати симо ҳам барҷаста буд, танӯманд буд ва оҳиста оҳиста дар муҳити ҳамин Пискат вай ба корҳои ҳарбӣ ҳатто ҷалб мешавад ва дар айёми аллакай ҷавонӣ вақте ки ба синни 20-солагӣ мерасад, вай шамшерзанӣ, курспартоӣ, найзазанӣ ва умуман санъати ҳарбиро аз худ мекунад ва дар соли 1842 муҳаммад яъқуббек ба артиши давлати Хӯқан ҷалб мешавад. дар 22-солагӣ бинед ки дар байни ҳокими Тошканд ва хони Хӯқанд ки аллакай муносибатҳои ҷангӣ ба амал меояд, яъқуббек дар ҳамин ҷангҳо иштирок карда ба мансаби панҷоҳбошӣ мерасад ва оҳиста оҳиста то соли 1846 то 1847 аллакай муҳаммад яъқуббек ва овозии қаҳрамониҳо ва диловари ӯ, ҷангҳои ӯ, қаҳрамонияш умуман дар байни овозаш дар байни давлати Хӯқан паҳн мешавад ва ӯро ба рутбаҳои баланди давлатӣ ҳокими ҷиноз ва авлиёато низ таъин мекунанд. баъд бинед ки то соли 1853 дар ҳокими
қизил урда ва ҳокими хуҷанд таъин мешавад. яке аз муваффақиятҳои ёқуббекро ҳамчун як сарлашкари намоёни тоҷик дар асри 19 мо дар саҳифаҳои таърих мебинем ки бинед дар соли 1853 яке аз генералҳои машҳури рус Перовский ки ба сарҳадҳои Хӯйқан ҳуҷум мекунад. дар ҳамин давра ҳокими Оқмасҷид Муҳаммад Ёқуббек буд. новобаста аз ҷиҳати кам будани лашкари худ ва аз ҷиҳати санъати он қадар силоҳҳои пешрафти замон надошта бошадам, Муҳаммад Ёқуббек 6 моҳ дар дифои ин қалъа хеле истодагарӣ кард ва баъдан баъди аллакай русҳо ки силоҳҳои замонавиеро доштанд ва умуман бо қисмҳои иловагӣ омад, Ёқуббек дар ин ҷанг шикаст мехӯрад ва баъдан вақте ки ба Хӯйқан меояд ва ӯро барои аз даст додани Оқмасҷид хони Қӯйқан подшоҳ яъне ӯро гунаҳгор медонанд, вай ба тарафи Бухоро фирор мекунанд ва дар чанд муддати кӯтоҳ вайро амири Бухоро, амир Музаффар, аллакай ки ӯ як шахсияти шинохта буд, мехоҳад ба корҳои ҳарбӣ ҷалб кунад, аммо Ёқуббек бештар хидмати ватандӯстонаи худро бештар дар байни давлати Хӯйқан ва атрофиён медонист. ва умуман дар маҷмӯъ вақте дар бораи Ёқуббек ҳарф мезанем, соатҳо гап мезанем ва дар соли 1864 дар таърихи умуман халқи тоҷик ва дигар миллатҳо як раванди сиёсӣ ба амал меояди ҳуҷуми расии подшоҳӣ ба Осиёи марказӣ. дар ҳамин давра Ёқуббек то ба мансабҳои қушбегӣ мерасад. бинед хони Қӯйқан Худоёрхон ба вай унвони қушбегиро метаҳад, яъне маънои унвони қушбегӣ ба маънии томаш ба унвони генерал расидан. ва дар маҷмӯъи соли 1864 моҳи октябр вақте ки дар Чимкен ҳуҷуми Россия ба Чимкен мерасад, генерал Чернаев, дар ҳамин давра Муҳаммад Ёқуббек дар ҳангоми дифоъ кардани мубориза дар Чимкен менамояд ва дар 7 октябр дар ин ҷанг Муҳаммад Ёқуббек генерали машҳури рус Чернаевро шикаст метояд ки ин дар таърихи халқи тоҷик ин саҳифаи қаҳрамонии ӯ ҳоло ҳам дар китобҳои мо низ нонавишта шудааст. баъдан умуман дар ин соли 1864 сарҳадҳои Осиёи марказӣ дар байни ду давлат хеле талош мешавад, хусусан Англия ва Россия. ва бинед ки Англия ва Россия дар талоши истилои ин ҳудудҳо буданд ва Ёқуббек дар ҳамин давра ба қисматҳои шарқии Туркистон меравад ки ҳозир дар таърих онро мо Бухорои Хурд мегӯянд ва дар забони инглизӣ унҷаро Сидзиан мегӯянд ки ин дар қисмати ғарбии Чин аллакай як гурӯҳи тоҷикбачаҳо ба ҳамин ҳудуд мераванд. тоҷикҳо аз 150 нафар аз ҳамин ҳудуди Хӯйқан ба тарафи гӯем Сидзиан, яъне тарафи Қошғар мераванд. дар ҳамин давра имрӯза вақте меранд инҷо то бинед дар таърихи халқи тоҷик ҳамин ҳудудҳои имрӯзии ғарбии Чин, ҳудуди Сидзиан бештар тоҷикҳо зиндагӣ мекарданд. суғдиҳо, бохтариҳо, тахорҳо умуман дар таркиби империяи ҳахоминишиҳо буданд, ҳайтолиён буданд, ҳунҳо буданд ва оҳиста кушониёну дар маҷмӯъ ҳатто сомониҳоям як муддате дар ин ҳудудҳо ҳукуматдорӣ карданд. ва дар соли 1864 гуфтем моҳи октябр вақте ки амин гурӯҳи тоҷикҳо рафтанд, барои чӣ рафтанд? барои он ки барои дар ҳамин ҷо як муборизаҳои милли озодихоҳӣ барои ҳимоя намудани ҳудудҳо аз империяи Син. империяи Син яъне ки ин империяи хитоиҳо буд ва дар натиҷа Ёқуббек ҳам дар ҳамин давра ба ин ҷо меравад ва байни мардуми дунганҳо ва қирғизҳо инҳо Бузургхон ном як нафарро хони гӯем Қошғар эълон мекунад. ин инсон ки аз ҷиҳати шахси як гӯем ташаккул наёфта буд, бештар ба мардуми қадар писанда намеояд. Ёқуббек аз ҳамин вазъияти устодагарӣ хеле карда бо мардум, бо ҳайати дарбориён хеле забон ёфта. дар муддати кӯтоҳ аз соли 1864
4 یعنی ماه دکبر تا سال 1865 چندین بکیگری‌های اطرافیانро با 12000 لشکر این حدودها را تسخیر میکنند و سال 1865 خود را به خانی یعنی گوییم پادشاهی دولتی نوی خود با نام 7 شهر اعلام میکند و بزرگخوان را با یک مقدار پول به حج میگذارند و من بعد دولت را خود راهبری میکنند و در مدت 12 سال یعنی گوییم از سال 1865 تا سال 1877 محمد یعقوب بک با بکیگری‌های زیاد جنگید و خصوصا بین سال 1869 وادی سریکل را اشغال کرد. سال 1870 ارومچی را استیلا کرد و شهرهای خوتان، یورکند و چندین حدودها را استیلا کرد و حدود دولت خود را با 12 ولایت کلان و 5 ولایت автономی بود که اینها با هیئت دولت یعقوب بک تابع بودند. زبانشون چگونه بود؟ ترکیب زبان فارسی و زبان اویغوری بود. همین دو زبان دولتی بودند. بسیاری از عالمان و دانشمندان کشورهای ترکی زبان دعوا دارند که این زبان این دولت زبان اویغوری بود. این بی اساس است. وقتی که ما با تنگه ها یعنی بگوییم با سکه ها با دستنویس ها و دیگر امثال دیگر کتاب های تاریخی نظر کنیم اکثری منبع هایی که در زمان یعقوب بک فرمان ها وثیقه حجت هایی که ما از طرف دفترها دورها کتابت شدند همه آنها فارسی هستند. این جای مثلا شما ببینید این کتابی مثلا با دولتنامه محمد عمر مرغلانی ببینید زبان فارسی است. این داستان است درباره خود محمد یعقوب بک با دولت است که این جایی به بحث است. مثلا دیگر شما میتوانید که خود فرمان هایی که یا مکتوب هایی که محمد یعقوب بک با کشورهای خارجی میفرستند از طرف همچون سفارت یا گیم سفیرهای خود را به گسیل میکرد در اینجا ما میتونیم چندین نمونه های مثلا همین فرمان ها را ببینید. مثلا همین فرمان محمد یعقوب مکتوب محمد یعقوب بک با دولت با امپراتور روسیه الکساندر دو ببینید خط با زبان نستعلیقی با زبان فارسی خط نستعلیقی. اینجا ما برای چی تاریخ داوری عدالت و حقیقت است و در اساس همین ما گفتنی که اثبات کردنی که این دولتی ملک ما تاجیکان است. این جای به بحث است و شما مثلا ببینید که درباره یعقوب بک امروز بنده زیاده از قریب 5000 مأخذ اگر من آموخته تحلیل کرده برآمده باشم بیشتری سیاح‌های انگلیس و حربی‌های حتی روس و دیگرها با یعقوب بک بواسطه از نزدیک ملاقات با خوری کرده باشند همه آنها یعقوب بک را تاجیک گفتند. مثال سال 1869 سفیر انگلیس رابرت شا با درباره یعقوب بک تشریف می‌آورد و با او ملاقات می‌کند و وقتی که با یعقوب بک رابرت شا حرف میزند میگه که زبانی که تو حرف میزنی میگه من این زبان رو نمیشنوم نمیدونم تو با زبان مادری من با زبان فارسی حرف زن میگه یعقوب بک. این جای دیگر خود یعقوب بک میگه که زبان من زبان فارسی است. این جای به بحث است. یا دیگر مثلا عالمی انگلیس بولجر در یک کتابی دارد با نام ترجمه حالی یعقوب بک سال 1878 او یعقوب بک را تاجیک میگوید. در مجموع زیاده از قریب 40 مأخذهای نادری که در زمان یعقوب بک نوشته شدند همه تاجیک میگویند. تنها دو منبع یعقوب بک را ترک میگویند. اینم بسیار 40 یعنی دو نفر اکنون اینها دیگر قوم ها همین دو رو دلیل کرده از خود میکنند. مثلا ببینید که همین سردها ما تاجیکا هستیم. این سردها تاجیکا هستند که اینها در عصر 19 همین روس‌ها همین اصطلاح سرد را بیشتر در ادبیات علمی بسیار جاری کنندند. شرق شناسی دانشمندان روس همین را درباره همین سردها گفته کتاب‌ها و رساله‌ها نوشتند.
бинед бародар вақте ки антропологии вай забони вай симову ҳамино мебинед худ ҳамин сардҳо тоҷиканд ин ҷои бебаҳс аст ин танҳо агар гӯем ҳатто як манба ёқуббекро гӯем турк мехонад ҳамун сафири англис белли ки дар бораи китобе дорад бо номи кашмир и кашгар як дар бораи сафари ёддошташ менависад дар ҳамун ҷо як ишора дорад аммо дар маҷмӯъ мо барои мо аллакай худи ёқуббек ки худро тоҷик мегӯяд ин ҷои дигар бебаҳс аст ва дигар ин масъала ки вақте ки ёқуббек давлати худро ташкил кард қариб 90% дастгоҳи идораи давлати ёқуббек ҳама тоҷик буданд мисол масалан бинед аз шуғном парвонахон тоҷик буд масалан абдуғаффор аз истаравшани бостон тоҷик буд мисол масалан торобхоҷа ибни умархоҷа яке аз сарлашкарои ёқуббек буд дафтардори ёқуббек буд вай ҳам тоҷик буд масалан аз худи кобул абдулло 500 бошӣ буд ки вайам яке аз сарлашкарои ёқуббек вайам тоҷик дар маҷмӯъ шумо бинед ки ёқуббек новбаста аз замин дастгоҳ барои идораи давлатдории худ ҳамаи кадрҳоро бештар аз тарафдорои ҳамватанои худашро низ ба вазифаҳои масъулӣ низ таъин мекард ва дигар миллатҳо ҳам дар баробари масалан дигар миллатҳо ҳам дар давлатдории ёқуббек кору фаъолият менамуданд давлати ёқуббек ташкил намудии гуфтем муҳаммад ёқуббек 1.5 миллион километри квадратиро низ ташкил медиҳад ба ҳисоби имрӯза чанд бои тоҷикистон тақрибан ҳазорҳо аст ва дар замони давлатдории ёқуббек аввалин маротиба гадоӣ ва оворогардӣ барҳам дода шуд имрӯз ҳам яке аз доғи рӯз аст ки бисёр мубориза бурда истодаанд дуюм масъала сохти ғуломдорӣ барҳам дода шуд бисёре аз иддаи муаррихон донишмандоне мегӯянд ки бо омадани ҳукумати рӯсҳои большевик гӯё сохти ғуломдорӣ дар Осиёи марказӣ аз байн мешуд беасос аст ва аввалин бор ҳамин ёқуббек ҳам сохти ғуломдориро дар ин ҷо дар ҳудуди давлати худ барҳам дод сеюм масъалае ки ёқуббек ба миён намуд ба давлатҳои ҳамсоя сафоратҳо фиристонид ва бо давлатҳои ҳамсояи худ робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкорӣ дар самтҳои тиҷорат фарҳанг ва дигар соҳаҳо буд ки дар маҷмӯъ бинед дар давоми 12 соли ҳукумати давлатдории ёқуббек 46 маротиба сафорат фиристонд ёқуббек туркия давлати ёқуббекро ба расмият шинохт ва бо ӯ муносибатҳои тиҷоратӣ ба роҳ монд англия аморати бухоро давлати дуронёни афғонистон ва дигар давлатҳо ба расмият шинохтанд ва ҳамчун давлат монанд ва дар замони ёқуббек аллакай лашкарҳо музди маош мегирифтанд ва онҳо имкониятҳои хеле калон дода мешуд ҳар нафаре ҳам масалан дар ҷангҳо қаҳрамонӣ нишон медод ёқуббек ба онҳо тӯҳфаҳову дигар чизҳо низ қадрдонӣ мекард як чизи аз ҳама бартари ёқуббекро бинед масалан вақте дар таърихномаҳо мехонед яке аз бузургтарин муаррихи асри 19 ҳоҷи юсуф дар китоби ҷомеъу таворих менависад ки бо номи асар бо номи фазлуллоҳ рошидиддин бо ин ном асар гузоштаги ёқуббек як либоси дарвешона пӯшида дар байни мардум мегаштааст ки мардум чӣ гуна зиндагонӣ дорад вақте ки мебинад ки масалан як нафар аз бозор ва дигар ҷоҳо нисбат ба косиб ба ҳунарманд ба деҳқон ва амсоли дигарҳо ноҳақӣ новорӣ мебинад ҳангоми ба ёқуббек ҳангоми гузориш додан ёқуббек аллакай гуноҳи ҳамун нафароя фаҳмида бисёр ҳам сахт муҷозот ҷазо медодааст ки ҳеҷ вақт ҳуқуқу озодии инсона поймол накунед ва дар давлати худ аввалин маротиба қонуни ҳарбиро ҷорӣ кард ёқуббек дуюм масъалае ки ёқуббек ба роҳ монд як гӯем бисёр муҳим пули миллиро ба миён монд сеюм парчами
худро гузошт ва дар корҳои давлатдорӣ Яқуббек бисёр ҳам худ устокорона идора мекард. дар куҷо менишастанд? Пойтахт куҷо буд? Акнун ба ҳозири имрӯза гӯем. пойтахтҳои Яқуббек дар се шаҳр арзи вуҷуд дошт. Дар аввал худи шаҳри Қошғар, баъдан Кукча мегӯянд, як ҷои минтақаи баъдан Хутан, ҷое ки ҳамин минтақаҳо ва инҳо ҳозира чӣ гуфта баъд метавонем? Урумчи, яъне ҳозира Қошғар номи истилоҳи ҳозира ҳамин ҳудудҳо ҳам пойтахти давлати Яқуббек буд. Дар қисмати ҳозир дар куҷои Қошғар? Хитой. Хитой. Нигоҳ кунед, ман дар як ҷо нишаста будам, як нафар бисёр аввал хушҳол шудам, гуфт хабар дорӣ ки як тоҷик, ман ҳар чӣ ки шунидам, як тоҷик аз ҳамун маҳбаси Бухоро мегурезад, бо чанд маҳбасҳо мебиёд Урумчи, аз он ҷо дигар лашкар ҷамъ, хулоси гап қисса кӯтоҳ, чӣ қадар маҳоратҳо нишон медиҳад, мардум ҷамъ мекунад ва мерад нисфи Хитоя мегирад ва дар дохили Хитой мегӯяд қариб 7 давлатчаи дигар ё 7 шаҳри дигар месозад гуфта, ва дар охир ӯро мордаашро вақте ки меморад, гуфт мордаашро гирифта аввал ба дор мекашад ва баъдан чӣ кор пора карда буданд. Ман шунидам, ман ҳайрон шудам. Ман баъдан дар паси ҷустуҷӯ шудам, гуфтам ки бинам ки ки аст Яқуббеки бадавлат ки мо намешиносем, дар китобҳои мо нест ва ман намедонам амсоли ин шояд даҳҳо бошад, садҳо бошад бузургое ки мо намедонем шумо инсо вазифаи мо аст ки зиндашон кунем то ки мардум донад. То куҷои чӣ нагирифта буд Давлатбек? То ҳудуди шаҳри Ёрканд, то наздикиҳои қариби Пекин рафта Яқуббек. Пекин бошад хело. чунки бисёре аз ҳамин муаррихову донишмандои мо ба таври ҳамин мавзӯи Муҳаммад Яқуббек то ҳол кори як ҷиддӣ мондагор накардем. Ва бинед ки дар Корея як олим дар бораи ҳаёту рӯзгори Яқуббек китоб навишта истодааст. Дар Корея? Дар Корея. Ки гуфта муаррифӣ кард? Тоҷик ё чӣ? Тоҷику ӯзбек гуфта. Бинед шумо? Имрӯза замин мана бинед дар Туркия дар бораи Яқуббек китоб навишта истодаанд олимои турк. Дар Ӯзбекистон Муҳаммад Яқуббек гуфта китоб навишта истодаанд. Дар маҷмӯъ дар мо хизмате ки барои шинохти ин нафар барои ҳамватанонаш, ҳаммиллатонаш хизмати шодравон Ҳасанбой Шарипов хеле зиёд аст. Соли 1989 дар газети дар рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон устод дар 4 шумораи ҳамин рӯзнома мақолае дорам бо номи Балогари мулки Чин. Ҳамин мақола чоп кард. Ва устод оҳиста дар ҳамин корҳои тадқиқотҳои хеш дар муваффақ гаштанд ки 2 китоб чоп кардан соли 1994 бо номи Яқуббек ва соли 2001 бошад Яқуббеки бадавлат. Ин ба забони тоҷикии худамо чоп шуд. Устод тавонистанд дар асоси махазҳои ӯ китобҳои тадқиқотӣ навиштанд. Аммо ин кор як кори аввалин аст. Зеро ҳоло кор дар пеш аст. Банда ҳозир дар пайи ба чоп расон тайёр кардам китоби Бадавлатномаи Муҳаммад Умари Марғилонӣ ва дигар бо номи Ҷангнома китобе ҳаст, таърихи Бадавлатбек ҳаст ва чанде дигар сарчашмаҳое ҳастанд ки ин манбаъҳои бисёр ҳам мӯътамад ҳастанд дар бораи Яқуббеки бадавлат ки шумо бинед ки ҳангоме ки Муҳаммад Яқуббек дар корҳои давлатдорӣ ҳамагӣ 4 соат хоб мекардааст. 4 соат. ин аз рӯи ёддоштҳои ҳамсафҳои Яқуббек Замонхони Қавқозӣ масалан. Ва як дигар ҳамин ки Яқуббек дар пайи ободиҳои давлат буд. Масалан шумо бинед ки андозро 5 маротиба кам кард барои мардуми ҳамон мамлакаташ. Дигар ин ки заминҳои давлатӣ эълон карда шуд. Масалан заминҳо дар дасти феодалҳо дигарҳо буд. Ва заминҳо дар вақте ки давлатӣ эълон гардид, дигар ҳуқуқи идора кардани заминҳо ба ихтиёри амир, яъне гӯем вогузор карда шуд. Ва минбаъд Яқуббек бештар заминҳову
оро ба деҳқонон ва шахсоне низ дода мешуд ва дар маҷмӯъ дар замони Ёқуббек зиёда аз 150 то 160 масҷиду мадрасаҳо сохта шуд дар чин дар ҳудуди ҳамон минтақаҳое ки охир Ёқуббек Пекин ки гуфтед албатта ки худи аз ҳамун худи Урумчи ҷое ки ҳозир гуфтем то Пекини ба самолёт 6 соат роҳ аст. Шумо тасаввур кунед ки чӣ қадар замин аст, ин чӣ қадар ҷоро гирифтаанд. баъд дигар мавзӯи масъала ҳамин аст ки масалан дар китоби Қори Раҳматуллоҳи Возеҳ як шоири як таскирашинигори тоҷик менависад ки ҳатто Ёқуббек дар Макка ҳам ба сохтмони мадраса ҳатто шурӯъ кардааст. дар худи Макка дар ёдномаҳо, дар ёддоштҳош, дар китоби Ҳаҷномааш низ зикр мекунад. Ва Муҳаммад Ёқуббек аксар меъморон, донишмандони зиёдро низ ба давлати худ ҷалб кард. Яке аз бузургтарин меъмори асри 19 ки бисёр санъати калон дошт, Мир Убайдуллоҳ ном дошт ки ин ҳам дар чин чандин биноҳои масалан бунёд намудааст ки инҳо ҳоло ҳам боқӣ мондааст. Ва бинед дар асри 13 масалан Ихтиёриддин дар Чин нақши генералии шаҳри Пекинро кашидааст ва дар борааш чандин мақолаҳо аллакай чоп шудааст. Ва дар маҷмӯъ гуфта метавонем ки мо бузургони хеле зиёд дорем. аз бузургон бузургӣ омӯзем ва аз хизматҳои онҳо низ мо маълумотҳои хеле бештар донем. Агар онҳоро надонем, мо худ ва миллатамона гуфтем яъне дуруст намешиносем. баъд чӣ гуна куштора нагуфтеду? ман охираша интизор будам ки чӣ гуна куштанд. бинед дар солҳои 70 раванди муборизаҳои озодӣ муборизаҳо алайҳи худи Ёқуббек сар мешавад ва инҳо киё ҳастанд? мақсад чиниҳо? якум худи Англия. бинед дар аввал Англия бо Муҳаммад Ёқуббек муносибати хеле дӯстона пайдо кард. Ёқуббек бо шарофат бо ҳамкории тиҷорати онҳо тавонист хеле корҳои тиҷоратию корхонаҳои ҳатто силоҳсозӣ бунёд кард. мин баъд дар заводу фабрикаҳо ҳатто бунёд шуд. лекин аз иқтидори давлати Ёқуббек ки аллакай болоравӣ шуд, инҳо дар ташвиш афтоданд. тарсиданд дигар. Ташвиш афтоданд ки чӣ бояд кард ки инро аз байн бурд. Ва аз соли 1866 барои куштани Ёқуббек яъне гӯем манҷурҳо аз дохили ҳамсафои Ёқуббек ҷосус ва тайёр карданд. ин Ниёзбек буд. Ниёзбек додхоҳ мегӯянд ки бештар барои Ёқуббека куштан чанд маротиба суиқасдҳо омодагӣ мекард. Масалан, вақте ки Ёқуббек дар ҳангоми ҷога хоб мекард, як афсари бисёр ҳам далер шуҷоъ қасри Ёқуббекро муҳофизат мекард. ҳамин тараф чанд сарбозоям Ниёзбек додхоҳ дастур медиҳад ки ҳамин шабонгоҳ Ёқуббекро ба қатл расонед. вақте ки инҳо медароянд ба қаз ба ҳамон ҷои ҷогаи Ёқуббек ҳамон бино бисёр ҷанг сахт мешавад. ҳамон афсар бо номи Мир Қосим бисёр хуб муҳофизат мекунад, душманро ҳам шикаст медиҳад. ҳангоме ки Ёқуббек аз ҷога биромада бо чанд тана ҳаваи худро мезанад, ҳамон аёну ашрофои Ёқуббек баъзеҳошон омада ин Мир Қосимро гунаҳгор мекунанд ки ту барои ин вазифаи худат, дараҷаи худатро мегӯяд иҷро накардӣ. дар натиҷа амири мо дар зери хатар монд. баъд гӯяд вақте Ёқуббек ҳангоми бо як дафтардори худ Мир Камолиддин меояд, Ёқуббек меояд ки агар шумо бар ин тарафдору мана дӯстдор мебудетон, шумо мана дифоъ мекардетон. як афсар ҳамин қадар лашкара
сарбоз шикаст доду мана дифоъ кард. ин ҳеҷ гуноҳ надорад, ин қаҳрамон аст мегӯяд. мегӯяд Камолиддин ба ин дастур тез фармон кун, инро ба мансаби боло, яъне мақсад пешниҳод кун. ва ана ин хел ҳолатҳо дар таърихномаҳои мо хеле зиёд аст. соли 1877 моҳи май, яъне 29 май, Ёқуббек ҳангоме ки истироҳат буд, яке аз ҳангоми як хабар ба Ёқуббек меорад ки фалон қисмати ҳудудба истилогаро омаданд, синҳо, мо чӣ бояд кунем? хитоиё мегӯяд зуд мегӯяд лашкаро омода кунед. бо як ғазаб дар ҳолат будагим. баъд ҳамон хидматгори худаш мегӯяд ки ба ман мегӯяд ҳамон ғизо биёред, ғизову шароб ваи биёред. ҳамин вақт Ниёзбек дар назди Ёқуббек ҳозир шудан навбат истода буд. вақте ки мебурод мегӯяд ки бо хизматгор мегӯяд ки шумо мегӯяд ба ғизо наравед, ман ба ҳазрат мебарам. ва ҳамин ҳангоми аз ҳамон ҷои ғизогирӣ аз хизматиҳо қадаҳи ҳамон ба заҳр меандозану баъд мебарад. Ёқуббек ҳангоме ки ӯро мебарад, Ниёзбек пешниҳод мекард, нӯҳ баста аз замин заҳра, ҳамон қадаҳанги заҳра мехӯрад, менӯшад ва аз ҷояш ба ҷои истодааш ба замин мезанад ва ҳангоми ҷон метиҳад. баъди вақте ки Ёқуббек бандагӣ кард, ӯро дар яке аз мазорҳои шаҳри Курла ба хок месупоранд. баъд аз 14 рӯзи аллакай Ёқуббек вафоташ, синҳо аллакай бо 100 000 ба давлати Ёқуббек ҳуҷум мекунанд ва дар байни генерал Сидзосун гуфтани як генерали ҳамин вай синҳо мегӯяд ки ҳар касе ки қабри Ёқуббекро пайдо кунад, ба ӯ фалон қадар маблағ дода мешавад. эълон мекунанд баъд аз 14 рӯз қабри Ёқуббекро мекушоянд. аввал ҷасада мурдая суд мекунанд тибқи маросимҳои худашон. ва суд кардан шудан тани ҷасади ӯро ба 4 қисм тақсим мекунанд ва дар қалъаи Янгишаҳр сари Ёқуббека овезон мекунанд ва боқимонда танашро сӯзонида мепартоянд. ки ин шумо бинед ки нисбат ба як қаҳрамони тоҷик, як ватандӯсту ватанпарвари тоҷик чунин бераҳмӣ низ дида мешавад. ва бинед Ёқуббек ҳангоме ки ҷангҳо мерафт, дар қатори сарбоз дар сафи пеш меҷангид. ҷанг тамом мешуд, дар як дек бо сарбозои қатори хӯрок мехӯрид. истед як чиз азбас ки ино бераҳмона нисбати мурда чунин кардан, и Яқуббек ба онҳо чӣ кор кардааст ки инҳо ин қадар алам доранд? якум заминҳое ки онҳо ҳукуматдорӣ мекарданд, Ёқуббек ҳамаро аз худ кард. шумо аминро бидонед ки ҳамон заминҳо ҳамон ҳудудҳояш. душмане ки асир афтод, ӯро қатл намекард. ҳамон сарбозои хӯроку ғизо медод, пешниҳод мекард ки дар армияи мо шумо метавонед хизмат кунед. яъне хел амири адолатхоҳ пурмуқтадир мо дар таърих пайдо, мисли мана бинед Куруши Кабир, Яъқуб ибни Лайс, Исмоили Сомонӣ, ҳамин дар қатори ҳаминҳо Ёқуббеки бадавлатам ҳамин гуна шахс аст. яки ҳамчун спитамен куштанд ина. бале, ин акнун бинед ки дар ҳангоме ки ҳамин Ёқуббекро кушт, аллакай давлати ӯ ҳам фурӯ рафт. мардум новбаста аз миллатҳои гуногун имрӯз дар уйғурҳо қаҳрамони миллии худ медонанд Ёқуббекро. қирғизҳо ҳам ҳамихекастанд, ӯзбекҳо. барои чӣ? барое ки ин шахсият барои ҳамаи миллатҳо хидмат кард, на барои як масалан миллат. ин бузургии ҳамин инсон ам. бузургон ҳама бузурганд, лекин ҳақиқат аз ҳамаи онҳо бузург мегӯянд ку, яъне Ёқуббек ҳамин гуна
ашхоси барҷаста буд. ва дар ҳамин ҷо мо гуфтанӣ ҳастем ки шабакаҳои иҷтимоӣ мешавем азизон бисёр аз дигар қавмиятҳо кӯшиш доранд ки бузургои моро аз худ кунанд. охи чаро шумо хомӯш ҳастед? хама дигар наметавонам гӯям ки эй блогерҳо, эй журналистҳо, эй масалан устодҳо, дигар хаста шудаем ва касе намефурад, касеро як чиз бигӯӣ чи як шапотиаш бизанӣ. аммо охир вақте ки вориди интернет мешим, моро ҳам интернет водор кард ки якҷоя вохӯрем атрофи Яқубеки Бадавлат сухан ронем ки пагоҳи дигар вақте мардум шабакаҳои интернетии иҷтимоӣ медароянд ва то ки донанд киҳо будем, киҳо доштем, гиред садҳо бузург дорем, мо наметавонем ҳамаш аз паси ин корҳо шавем. Шумо ҳам каме бедор шавед, лоақал дар як моҳ як бор, лоақал ана дар 2 моҳ як бузурга гиред пурсон шавед аз устодо, биёред барнома кунед, зинда кунед, то ки лоақал мардуми мо донад то ки киҳо ҳастанд. гумон мекунам ки бисёри мардум намедонад ки Яқубеки Бадавлат кӣ буд. Не бисёре аз замин таърихҳои мо ҳоло нонавишта шуда. ҳар қадар фарзандони миллат китобхон бошад, ҳамон қадар ин миллат нерӯманд аст. аз ҳамин дар бораи Яқубеки Бадавлат тақрибан як 20% шанах кардед ё камтар ё зиёдтар? ман барои Яқубеки Бадавлат метавонам мумкин як сол ҳар рӯз як барнома кунем. мавзӯи хеле фарроғ ҳаст. барои ин мавзӯи пурра чуқур донистану омӯхтан ҳазорҳо ҳазор манбаъ аст. шумо бинед, як дар пеши ман китоби Венюков соли 1875 дар бораи ҳамин масъалаҳои тоҷикону масалан вазири ҳарбии Русия Кропаткин бо номи Кашгария 1807. бинед ки ҳамин китобҳо дар бораи барои ҳар як ҳамин китобҳои таҳлил карда баромада, аз ин китобҳо ҳазорҳо ҳазор манбаъҳо ҳастанд. дар бораи Яқубеки Бадавлат дар ягон телевизион баромад кардед? мо дар бораи Яқубеки Бадавлат дар сомонаҳои иҷтимоӣ не дар телевизион баромад кардед ҳо ё негӯед? Не. гумон мекунам ки имрӯз ҳар нафаре ки тамошо мекунанд дар телевизион даъват кунед устода дар бораи ними умри устод, дар бораи шояд бузурго маҳз дар бораи Яқубеки Бадавлат. шумо дар бораи Яқубеки Бадавлат маводҳое ки ҷамъ карда истодаед, маводҳоро ҳамашро ҷамъ кунед, мо равӣ мекунем ба Чин. Сиюхар коргардони бисёр машҳур аст, мо ҳамкорӣ кардаем, мо пешниҳод мекунем агар рафту онҳо ин дар ин бобат боз филм кунанд, як аҷоиб мешавад. хай акнун барои ин кор заҳмат ва ҳар як доираҳое ки маълумот ва махазҳое ки ҳаст, ҳар яки онҳои таҳлил карда барои як филм ин кори осон нест. шояд мардуми мо вақте ки як чизе мо масалан пешбарӣ мекунем, мегӯянд ки ин тез ин кор мешавад. вақте ки болои як кор меистед, шояд ки умртонро бахшед. мисалан бинед Бобоҷон Ғафуров барои як китоби тоҷикон умраша бахшид. лекин имрӯз коре ки Бобоҷон Ғафуров кардааст, тоҷикон, ин як номаш аллакай садои баланд метиҳад. хай мо ҳам тасмим дорем ки ҳамин чиз дар оянда дар байни мардуми мо бештар шинохта шаваду ҳамин хел родмардони бузурги далеру шуҷоъро шиносад. шумо боз бинед ягон бузургое ки пайдо шавад ба мо муроҷиат кунед, мо ҳатман вақт ёфта омада атрофи ӯ барнома мекунем. ташаккури зиёд ки саломат бошед, вақти худро сарфа кардеду омадед, бисёр миннатдор ҳастем ва гумон мекунам ки пас аз ин барнома эй кош телевизионҳо ҳам бедор шаванд, шуморо даъват кунанд атрофи баъдан бузургҳо гап занем, махсусан чӣ гуне ки гуфтед дар бораи Яқубеки Бадавлат гап зананд, чун дар китобҳо наомадааст. наомаданашро медонем, чун китобҳоро пештар барои мо киҳо менӯшт. орзу дорем ки дар қатори бузургон муҷассими Яқуббек ҳам дар шаҳри Душанбе ва дар дигар ҷоҳо гузошта шаваду ҳар як нафар тоҷике ки гузарад ифтихор кунад ки мо ҳамин хел бузургвор дорем. то суҳбатҳои он худо нигаҳбон.